ду рӯз пеша бачаи тоҷик ма дар нависонда ба хирсандӣ ки ака ма экзаменонро гузаштам, метавонед ки маро табрик кунед ва успедунга бо муваффақият ба анҷом расондам. Ва инчунин ба мо як барномаеро тавсия дод ки шояд барои дигарро бигӯем фоидаовар бошад. Ба ҳамин хотир ҳозир мо дар шумо нишон медиҳам ки барнома чӣ хел кор мекунад. ранги дигар барномаро шумо медоред, албатта регистратсия мекунед ва баъдан шумо интихоб мекунед соли хониши худатонро ки дар кадом сол ҳастед ва экзамени шумо кай ҳаст. Мисол зимистон аст ё ки тобистон, соли чанд экзамени шумо аст. Ва инчунин экзамене ки месупорен экзамени нимсола аст ё ки ҷанббасти сол аст. Ва вақте ки шумо ҳамаинро интихоб мекунед ва баъдан мегзаред шумо ба ҳамун соҳаи худатон ки дар кадом соҳа хондаистед, ҳамонро интихоб мекунед ва барнома бошад оғоз меёбад. дар инҷа бигӯем ба таври борзиҳои шавқовар ҳама ҳамун саволҳо ҷобаҷо карда шудааст ва шумо ҳар рӯз вақте ки ҳамонро кадан мегиред, мебинед проценти тайёрӣ ба екзамени шумо чанд қадар боло аст. Ва вақте ки боло бошад, шумо аллакай барои екзамен тайёр ҳастед. аз ҳамада муҳимаш ине ки ин барнома ройгон аст. Шумо метавонед ai Google Play, Apple Store фарқ надора скачат кунед, ба телефонтон установка кунед ва кор бифармонед. ва инчунин бо дигар маводҳои дига ҳам ҳаста ки PDF барои соҳаи ҳотел Фахман, ҳотел Кауфман, ман ҳамаша дар Telegram партофтагиам. Шумо метавонед даромада скачат кунед ва барои экзаменатон тайёрӣ бинед. номи ин барнома бошад инами аст. даромада скачат кунед ва бинависед фидбекотонро ки чӣ хел буд. Ва боз нафарое ки шумо дар ҳамин зимистон экзамен супориден, ку бинависед позитивния, негативния чӣ хел буд экзаменои шумо. Ва нафарое ки дар тобистон дорен, сахт тайёрӣ бинед. То видеои оянда, худоҳафиз, салом алейкум.